мегзанем ба навори имрӯза бо диққат то охиша тамошо кунед, то ки ай нархҳои мошинои фурӯшии имрӯза бохабар шавед. Якум мошини фурӯшӣ Mercedes C-чка соли бароришиш 1996 ай. Объём мотораш 1.8 литр ай. Коробка передачаш механик ай. сӯзишвориш бензин газ ай. 7 моҳи дига ҳуҷҷат дора. Кондитсионер люк дора. 4 та электропакет, 4 баллони нав. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархша 40 000 сомон гуфтестай. бо рубли ҳозира гардонем 288 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам кардан мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. дуюм мошини фурӯшӣ BMW Тройка соли бароришаш 2001 сол ай. объём мотораш 2.5 литр ай. коробка передачаш механик ай. сӯзишвориш бензин газ ай. 1 сола ҳуҷҷат дора. 1 сола тонировка. кондитсионер, электропакет ҳамаша дора. сидельни абагиреф. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 50 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 359 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам кардан мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. бародаро дастгири моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед. шахсоне ки бори авваланд ҳатман подписатсия кунед. баъди видеоро тамошо кунанд ҳатман фикротонро дар комментария нависед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 1.2 соли бароришиш 2006 сол ай. объём мотораш 1.3 литр ай. коробка передачаш автоматик ай. сӯзишвориш бензин газ ай. 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора. 8 моҳ тонировка. кондитсионер, электропакет ҳамаша дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 65 000 сомон гуфтестай. бо рубли ҳозира гардонем 467 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам кардан мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои муфассалтарро аз худашон гиред. чорум мошини фурӯшӣ Chevrolet Cruze соли бароришиш 2013 сол ай. объём мотораш 1.8 литр ай. коробка передачаш автоматик ай. сӯзишвориш танҳо бензин ай. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ай. ҳамаи комплектатсияра дора. салонаш полник кожаи сиёҳ ай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 71 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 510 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам кардан мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. панҷум мошини фурӯшӣ Hyundai Elantra соли бароришиш 2007 сол ай. объём мотораш 2 литр ай. коробка передачаш автоматик ай. сӯзишвориш танҳо бензин ай. мошин фул ай. ҳамаи комплектатсияра дора. ҳуҷҷатош 1 сола. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 140 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 1 800 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам кардан мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A2 соли бароришиш 1994 ай. объём мотораш 1.6 литр ай. коробка передачаш механик ай. сӯзишвориш бензин газ ай. ҳуҷҷатош тамом шудаги ай. 4 баллонаш нав ай. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархша 20 000 сомон гуфтестай. бо рубли ҳозира гардонем 144 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам кардан мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред.
видеонавор ба шумо маъқул шуда бошад, ба имо, ватсап, одноклассникотон поделится кунед, то ки кори мо пеш рава, видеои нав ба нав мо пешкаши шумо кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21012 соли бароришаш 2004 солае. объем мотораш 1.6 литрае, коробка передачаш механикае. сӯзишвориш танҳо бензинае, 1 сола ҳуҷҷат дора, 1 сола танировка, губкават кардагия, 4 баллони қатъи дискош пачка. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархша 28 000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 201 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам карда мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузови хечбек, соли бароришаш 1997. объем мотораш 1.6 литрае, коробка передачаш механикае. сӯзишвориш бензин, газай, 7 моҳи дига ҳуҷҷат дора, кондитсионер, электропакет дора, ҳамаш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархша 38 000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 273 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам карда мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. нӯҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra G дар кузови хечбек, соли бароришаш 1999. объем мотораш 1.6 литрае, коробка передачаш механикае. сӯзишвориш бензин, газае. 9 моҳи дига ҳуҷҷат дора, кондитсионер, электропакет ҳамаша дора, ҳамаш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархша 32 000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 230 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам карда мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla DX соли бароришаш 2008 солае. объем мотораш 1.6 литрае, коробка передачаш автоматикае. сӯзишвориш бензин, газае. ҳамаи ҳуҷҷатош 100% 1 сола ҳуҷҷат дора, кондитсионер, электропакет ҳамаша дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 58 000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 417 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам карда мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. ёздаҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra G Caravan, соли бароришаш 2001 солае. объем мотораш 1.6 литрае, коробка передачаш механикае. сӯзишвориш бензин, газае. гази евро 4 задагияе. 1 сола ҳуҷҷат дора, 1 сола танировка, кондитсионер, электропакет ҳамаша дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархша 57 000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 410 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам карда мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ Opel Zafira соли бароришаш 2002 солае. объем мотораш 1.8 литрае, коробка передачаш механикае. сӯзишвориш бензин, газае. ҳама ҳуҷҷатош 1 сола муҳла дора. кондитсионер, электропакет дора, кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 45 000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 224 000
рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам карда мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. 13 мошини фурӯшӣ. ваз 21015 соли бароришаш 2011 солай. объем мотораш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишбориш танҳо бензинай. 1 сола ҳуҷҷат дора, 1 сола танировка, кондитсионер, электропакет ҳамаша дора, ҳамаш кор мекунад. мошини учёт снимат карда дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ёл қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 26000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 187000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. хайр бародаро, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. то видеои оянда. худтона эҳтиёт кунед.